Салом ба ҳамаи тамошобинони барномаи имшаб лайв. Номи саби ман Муборис Усмонов ва ин аст нашри навбатии барномаи мо. Имрӯз дар меҳмонии мо бори аввал нафароне ки 100% пайвастагӣ доранд бо ҳаҷви муосир ва нафароне ки кӯшиш мекунанд ки ҳаҷви муосири тоҷикро ташаккул ва рушд диҳанд, дар меҳмонии мо аъзоёни иштирокчиёни территорияи Юмра Ҷамил Камолов, Далер Камилов, Абдуҳамид Шодиев ва Фаррух Сангинов. Ман шуморо хушомадед мегӯям. Бисёр шод ҳастам ки баъд аз 130 сол хайрат мусоҳибаи аввалини мо баргузор гаштааст. Бале. Сараввал мехостам ки як салом расонед ба нафароне ки айнҷо моро тамошо карда истоданд. Ассалому алайкум мухлисони барномаи имшаб ва алахусус мухлисони лоиҳаи ҳаҷвии территорияи Юмра. Мо хушҳол ҳастем ки имрӯз дар меҳмонии Муборизҷон ҳастем ва ҳаракат мекунем ки ба ҳар як саволҳои Мубориз ҷавоб диҳем ва костюмои худро бояд бо реклама кунем. Акнун мегабайтҳоро метавонед ки ба наздиконатон бе ягон мамнуният тақсим намоед. Ҳамзамон метавонед ки масалан шумо 1000 мегабайт дореду истифода набурдед инро моҳро, метавонад мегабайтҳои шумо насӯхта ба моҳи дигар гузарад. Ин ҳамаи опсияҳо махсусан дар хизматрасониҳои нав аз Тисел ки ном дорад қоидаҳои нав. қоидаҳои нав аз Тисел имкониятҳои навро барои шумо фароҳам меоварад. Салом алейкум амакаска, чӣ хелед? Инҷе вақте интернет тамом мешава, хиёл мекунӣ тамоми дунё манк аст. Наметове қоидаҳои нави Тисел ин мушкилиро бартараф мекунад. Дига чӣ хабар огови холаи мухшулби гусала кард? Зих наша, мегабайтҳоро биқабрад чика. Гап нест мешахай. Ҳама мардум. Акнун шумо метавонед ба дӯстони худ мегабайтҳоро туҳфа карда, онҳоро хурсанд намоед. Тисел алоқа барои ҳаёт. Аввалин савол ба ҳар як шумо тааллуқ дорад. Ҳар як шумо дар баробари аъзои территорияи Юмра будан фаъолияти лоиҳаҳои дигар ҳам доред. Масалан бисёр дигар корро машғул мешавед. Ман то ҷое ки медонам Далер як лоиҳаи нав кардед, Сирко, Ҷамил директори рахш такси Хуҷанд, Абдуҳамид як 100 сол шуд метро. Абдуҳамид сериал дорад. Фаррух ба наздикӣ дар яке аз сериалҳои нав бозӣ кард ки Мигранте ном дорад. Умуман биёед камтар нақд мекардем дар бораи ки ба ғайр аз территорияи Юмра асосан бо чӣ корҳо машғул ҳастем. غیر از لوحه تریتوری عمر ما مشغول هستیم در ساختن این کینوها سریال دعوت میکنم. عین هولمان در فیلم جرا کار کرده بودم. خب جرا این انرژتیک. اصلا مارکتینگ کارش. مارکتینگ بسیار خوب. ман ба ғайр аз лоиҳаи территорияи Юмра бо якчанд корхонаҳо равии амин рекламашон ва маркетинг ҳамчун Фаррухҷон рекламаи роликошон мекунем, аксияҳошон сохта ба меҳмононим. ما کارو قطعی میریم. بسیار خوب. умуман ҳамин хай ба ғайр аз ин мана ҳамчун чизе ки гуфтед барномаи Сирко ба имшаб монандӣ дорад, вале камтар 4 нафар не 1 нафар. ҳозир ба худиҳо интервю гирифтасем. ситораҳои калон ҳозир ба омда натонистасем. барои чӣ? Генералашон нарасидост. Ки мебионде мана Фаррухҷон. Ягон нафар шуд ки масалан шумо даъват кардед, гуфтанд ки ман намебиём, ё ягон ҳолати дигар, ё ягон баҳона. Рост дигар, фақат рост. Шекас мехоштаги буд. Акнун баъзе кас мегӯянд омада наметавонам. баъзе кас мегӯянд ки не ман ҳозир рафта наметавонам. Ман чӣ мегӯям? Ман баъзе кас шарм медоранд. баъзе кас шумо ким мегӯянд? Ман худам телефонасони мекушам. Лекин ман бисёр нашрҳои шуморо тамошо кардам. Ба фикр ман бисёр шавқовар, бисёр саволҳои мубрам, яъне актуалӣ. Фикр мекунам ки чунин лоиҳаҳо бояд ки зиёдтар шаванд. аз имконият мана истифода бурда ҳамто ки ҷамъ омадед Муборизҷон, ман таклиф мекунам ба барномаи ман. Албатта. як баранда дар кор буд, кор бибин. 100%. мо ҳатман ссилкаи Сиркоам мегузорем дар поёни комментария, тамошо кунед дароед. бисёр барномаи шавқовар. Ҷамил то ҷое ки ман медонам раиси Калон. раиси Калон директори рахш такси Хуҷанд. Да, рахш такси Хуҷанд. Дар онҷо кор мекунем.
رخش تاکسی خوجان این اهم و بهترین کامفورترین تاکسی در خوجان در دوشنبه باشد سوپرترین به творчество ягон кор намешад одам агар творчески набошад просто сериал метро чизе съемка намедарад вот ҳозир вайба отдельно мегзарем так кор ҳамин нах вақти асосии шуморо махсусан рахш таксӣ мегирад вақти асосия рахш таксӣ мегирад 99% 1% ки простайку агар холӣ монатамонам аз рахш таксӣ ба территорияи юмора барамшам инҷо уже тайёр ҳама чи навистагӣ 1 сол ба пеш амхел 1 сол пеш навистагӣ пеш аз кор даромаданаш нависта монда 1-2 сол баъд корба даромад хел шуда ҳамаш бо актуальни фронт дост саҳначон чиро экстрасенсу пешакӣ медонст ки чӣ рӯйдодо мешавад амхел ҳозир экстрасенс шуягар ну гуфта намешавад сериала то охираш нарафтанаш мумкин беҳтарин биёед дар бораи сериал ҳарф занем сериале ки бағара сериал алиман очень просто шиномонтажка май ҳаст дар ҳақиқат ҳаст шиномонтажка амту пеши рахш таксинда хайман маркетологи хуб не хайрат ки росташро баъди инҷо ҳозир ягон кас кору мегифта ки бошад абду сразу кресмонд ман эқа хуб не бухгалтер шиномонтажка сериалам нашуд ман бизнесам фақат сахшидос хони абду буд кафе чӣ шуд кафе мурури замон ки маҳкам шуд абдуҳамид бачаи оддӣ лекин абдуҳамид як кори калон кардост барои дига соҳибкорон ин дар симои худ нишон додост ки кадом бизнеса кардан ин хатоги маро накунеда ҳеҷ вақт сабаб дар чӣ буд ки масалан қаҳвахонае ки доштед кафее ки доштед бисёр кафеи хуб буд манам як чанд маротиба рафта будам барои чӣ маҳкам шуд душанбегиҳоям медонам ки хуҷандиҳо ин гурмани вай гурмани кухни вай мебошанд барои ҳамин гурманҳоро удивитка натонистем мо зирбака тагаш гифт так мо ҳар ҳафта онҷо ҳар хел мероприятиҳо мегузарондем стендап ҳар хел вечеринкҳо мегузарондем зӯр буд барои чӣ нашуд барои ман кадом кор мекардем мо кайфи худатон бале бисёр на айни замон бо чӣ кор бор асосан машғул ҳастед ба ғайр аз оне ки аъзои территорияи умра мебошед айни ҳол ман хелам ҳамин сериали худама ба итмом расонам сериал чӣ шуд ман дидам чанд нашраш интишор шуд баъдан боз по техническим причинам можно сказать агар конкретно вай кардем по техническим да финансовым можно и так сказать финансовым мана жара инҷа ҳастиан чотаси ҳастиан худохоҳ кӯмак мекунад сухан кун тамом сериалам харида мегирим дига намбурова дальше главное сериал набарода барои ман шавқовар нигоҳ кардам мавзӯи метро ин мавзӯе ки тақрибан як чанд сол пеш пайдо шуд 4 сол шуд барои чӣ абдуҳамид ё масалан умуман барои ҳамаи шумо савол барои чӣ мавзӯе бояд иваз накунем ман дидам ки мавзӯ хуб не ки бояд мавзӯ ба фикри ман кӯна шуда аллакай ин сериал ба фикри ман аллакай як чизи иловагии нолозим буд мақсади ин сериала съёмка кардан сабуки гирифтан хуҷанба кӯдако вай мекунанд абду гуфта вай мекунанд гап мезананд мақсади ин сериал барои кӯдакон барои мақсади душанбе тамошо кардани бисёри вақт дар комментария одамо менавист ки любое видео напатоем агар абдуҳамид шодиев метро кайба буд меша 4 сол эсин якта одам и то ҳамунам ҳамсоя абду ҳар рӯз менавист ин ҳамон одам причина шуд ки метрои съёмка кардам но метрои съёмка кардин просмотрош реально значит ждали 150 000 200 000 300 000 450 гуфтан ким проверка мекунад ҳамаша тамошо кардан ники реально выстрелили всё хорошо же агар хуб бошад давом додан лозим не ки ба фикри ман уже мавзӯи нав карандако 47 сол дига оли вақт дорем скоростной метро гузаштан се нуқтака оли ҳамаш тамом мешад ин азо шаҳодат медиҳад ки ягон нафар бекор нест кор воқеан ҳам зиёд аст
тариқи замимаи ҳумо онлайн хизматрасониҳои коммуналӣ кредити худро метавонед ки пардохт намоед. Ҳамзамон метавонед ки алоқаи мобилӣ ва ҳамзамон хизматрасониҳои интернетиро бе ягон мамнуият тариқи як замима ки дар Play Market ва App Store дастрас аст ва ном дорад ҳумо онлайн пардохт намоед. ҳумо онлайн бо эътимод ва инноватсионӣ. Фаъолияти ҳаҷвии ҳар як шумо қариб ки аз КВН оғоз шудааст. Ҳамин камтар дар бораи чӣ гуна ворид шудаанд ё ин ки дастаи аввале ки шумо дар КВН будед, командае ки буд, камтаракак ҳар як шумо метавонед ки маълумот диҳед барои мо. хато накунам синфи нӯ будам. Хуш. саршави аттестатсияи мактаб ман медонистам ки ганда хулиганам мактаб яки метаҳсиб ҳамин буд ки аттестату падару модарои хезонда ҳама маълимо ҳамин чӣ характер бошад ҳамин вай мекунам медонистам ки агар модарами ваям рамодагар мана бутун пасо мезанад ҳамон ба ямали мактуб мебиёд мактаб бигирам мехе кевен мешад вайни хонандаҳо ҳамон чизба ман худам нависондам ки проблема нашавад як талаби болаи қадман гуфта як пистонам гуфта уҷа ҷош ҳамехе будааст хе бачаҳо дар кор будааст рафта ха якум бор баромад кардим ҷои якуме гифтим баъди ҳамон чиз яъне ки дили ман ба монд як чӣ мегӯям эҳсосоти кайфият кардам ки вақте ки залба буромта 700 киса хандонда як одам дига хеш шуд баъди ҳамон ҳамин чизро ман сахт қабда гирифтам яъне ки як цели асосӣ ман ҳамин шуд ки яъне ки соҳаи ҳаҷ ва таб бигирам. Хуш бишур марван далел мо ҷамил кади якумин бор КВН дар мактаб боз кардем. сими троллейбуса дуздоскинде амон сар сими троллейбуса дуздоски будем масъали форма масликов мошинша доште ту медони ина бисёре кас тамошо мекунад ин барномаи сиркон не хорошо умуман мо бо ҷамил дар як даста иштирок кардем дастаи мактаби 24 буд ва ҷедай номаш буд ҷедай мо якуми бозии худро буридем ду мактаби дигарро буридем ба полуфинал гузаштем як бора финал мешудем як бора финал ҳамонҷа бо якдигар бозӣ карда ҳам дурусттар шинос шудем баъд дар университет ҳамин хел шуд ки бо як университет бифаҳмонем ҳадамо соли ҷамила менамагад КВН шудааст иштирок кунем баъд дастаи университет рафтем ҳамон чиз як моҳе кашфол карда бирафт ки ҳамон боз мо ин кади ҷудо нашудем бигзорем дар дигар лоиҳаҳоям иштирок кард камиди хуҷам ман дар дигар лоиҳа будему лекин мо ҳамон як вақт бо ҷамъ шудему як ба дигар даста табдил дидем рафта мана бачаҳо ки шинос шудем инҳоям аз школни омаданд абдуҳамид хизмат омад умуман абдуҳамид агар набошад агар дар территорияи умада мо бисёр чӯлоқ мешудем ба асоби он ки ин яке аз аъзои нотакрор ва иваз нашавандаи лоиҳаи мо мешад чӣ ки медонед ки баъзе вақт дар импровизатсия ягон ё меред ки саҳначи тайёр карда ки нарафтоза ҳама вақт ба ёрии шумо абдуҳамид барои чӣ ё худаш хатогӣ мекунад ҳамон чиза ҳамчун сабаб медиҳад ё ин ки мо маҷбурами хандон нашуда асёқа абду мегӯем ки адо ҳама ё ҳамин чиз мегӯям навбати абдуи меёим саром умуман ҳамихел рафта абдуҳамидам ва як вақт мана ҷамъ шудему биёитон як лоиҳае кунем ки оянда тике ёшҳо бачаҳои ёшам ки ҳамин ҳаҷро дӯст медоранд омода як саҳначае бошад ки дар он ҷо ки хоҳад метавонад монда рубрикаи микрофони шод мегӯем чи откритый микрофон омада ҳар як кас баромад карда ҳозир як дута бачи навбо ёфтем стендап бисёр шавқо хай ҷамил ман истории туи гуфтам абдуҳамид сухана додам накун КВН ман ихе дига истор нишон мегӯям ин аҷишми худаш гуфт ку ман аҷишми ман мактаба чиста барои дарс гурехтан естественно ҳама мехел буд КВН бадарондам баъд соф шудим баъд университет дарондам банкба резюме дода гидам банкба қариб дарондост ки манда далер апштан давидомду КВН гуфт аммо эси ман начальник департамент нею президенти территории умада об этом не жалею КВН камеди худжанд сборная Таджикистана по КВНу апшти КВН весь Средняя Азия чақ задем сад хел намуд одамо кади баромад кардем сад хел зала дидем ҳамин опыт шуд ҳамин ба раҳмат КВН умуман як мактаби бисёр ҳам зӯр мебошад ки агар ҳамон ягон шахс ҳамон бозиро дӯст дорад ахоне албатта пеши корош собеседование
хай борҷон мана фотонам бозӣ кардагӣ Бале. ягон собеседие ягон муомила ягон кас ки рафта даговор мекунад гӯяд ки ҳамин чиз ёрдам мекунад ки аз ки ҷо мебиёд амон калтома ҳар хел суханҳое ки ҳозир ҷавоби сарпараста он основное Абдуҳамид ба сухан метӣ. История ман 11 синф будам. Чӣ грустный нахкарист. 11 синф будам нӯва алти дошт. 11 синф будам таътили зимистона буд. Ама одди коз А телевизор школе небил ки бен рекламаш рафтас. Ман дегифта рафтиму. Команда гирифта рафтем. команда ҳам гифта рафтим. Оно тошкар команда гирифта Шумо рафтем. бара ман намекун тонфтам сразу. Ман боварим буд ки Школнега ман фромдагим не. умуман ягон кас на формат кас ё Не. Ман Лиги сах кадан. лига сар кардам. Ами студентский лига сар кардаги 5 сол. донишгоҳи Далти Хуҷанд. Далти Хуҷанд. беҳтарин. Муаллиф када. беҳтарин. Бисёр хуб. Биёед дар бораи лоиҳае ки ҳозир воқеан машҳур аст, лоиҳае ки рақами 1 аст. Лоиҳаи ҳаҷвии муосир дар Тоҷикистон ки мислу монанд надорад айни замон. Ин бисёр кори душвор буд ки шумо таи чанд сол аст ки дар сарҷамъӣ давом дода истодед. Лоиҳаи территорияи умра мебошад. Шахсан барои ман шавқхор аст ки ин лоиҳа чӣ гуна таъсис ёфт. мо якдигимои мешинохтем Хош. бисёртар акун дар ин ҷо баъди Москва омадиму як клуб мегӯям ку як клуб баромадану гуфтанд ки биёедтон ҳамин баромадтон ҳар моҳ дар клуби мо монитон ягон саҳначо тайёр кунитон Челси. Челси клуби Челси баъд аъзамхонакон ҳамун барномаро ба сабт мегирифтанд Хош. баъд ин бо мурури замон рафта клуб тангӣ кард камтар акун мухлисон бисёртар шуданд баъд ба қасри ҷавонон рафтем аъзамхонака гуфтанд ки биёедтон ман ҳамин чизро ташкил мекунем канда нашавемо давом диҳем бачаҳоям зид набуданд ва мо як дастаи калон шудем ҳамчун як барнома ҳамчун кормандони азия мо ҳамин лоиҳаро ташкил кардем ва ҳозир накун уже 5 сол мешад дар 5 сол ҷавонон калонеги кард садбарг рафтем мо сар воима кардиму не албатта баъд ба садбарг гузаштаги мо кун сабабаш он ки як ҷои худомо дар кор буд ки роҳбари тарабхонаи садбарг як ҷои калонро ба мо ҷудо карданд мо метавонем ҳамин пагоҳ рафта консерт монда мешавад барои он ки дар онҷо саҳна ҳама декоратсияи мо ҳаст метавонем пойда наистем инҷа банд намегӯям ҳеҷ ки благодарим Парвиза Кохосимова, который смотрит сейчас. умуман шинос будем яъне ки нигоҳ кунед ман аҳамият додам вақте ки аввал территорияум баргузор гашт дар таҷик шоам баровард мекард дигар шоу буд хато накунам чанд лоиҳаҳо буданд бидохира шумо чӣ хел ба хулоса омадед ки бояд як тим шавад лоиҳаи таҷик дигаро остоста чӣ хел ҷудо шуданд барои ман лоиҳаи шавқо таҷик шоу акун худашон хостанд ки як лоиҳаи ҷудои бо номи худ авоҷ гирифта раванд то ҳол ҳар хел скетч баровардасанд бо телевизионҳо кор кардасанд ҳатто барномаҳои калони ҳаҷвӣ мисли филм ба сабт гирифта истоданд савол ба мо омад ки барои чӣ мо ҳама мо вай мекунем агар якта дар территория баромад кунем ин фалон ин фалон лоиҳа инаш фалон даста гуфта биёто аз як гиревон як кала барорем ин ку пешниҳоди боз продюсер Аъзамхон Акбаров акун ки ҳама маблағҳо дар дасти он шахс мо гуфта натавонем вобаста будем албатта шӯхӣ ҳама пулҳо не ҳама пулоне аксарият қариб ки ҳама бисёр хуб нигоҳ кунед масъалаи пул гап задем бисёр барои ҳамагон шавқовар аст ки дар масъалаи гонорар дар территорияи умра ки аз ҳама зиёд маблағ мегирад кадоме аз шумо ҳаст ҳамин вай ё чӣ гуна ҳамин чиз тақсим мешавад ман то ҷое ки медонам 50% яъне 50% маблағ меравад ба телевизиони азия то ҷое ки ман дуруст фаҳмида истодам агар ҳама одам агар худашон гуфтагӣ бошанд яъне ки
50% дигар ин барои даста тақсим мешавад. Чӣ гуна тақсим мекунед? Масалан як нафар аст ки масалан сценарий бисёртар менависад, як нафар аст ки камтар менависад, баъзе нафарҳо аст ки фақат мешинанд қадиётон. умуман тақсимот дар бисёри дигар корхонаҳою мисол дигар гурӯҳҳо аз рӯи КПД мегӯянд ку аз рӯи ҳамон одам чӣ кор кардааст аз рӯи ҳамон тақсим мешавад. Мисол бисёртар нависту бисёртар баромад карда бисёртар гирифтан кор. Вале лоиҳаи территорияи умра мо ҳамчун оила мебошем. Лекин дар мо бисёри вақт як хел тақсим мекунем. Як хел фарқ надорад. Мисол зиёдтар баромад кардем як хел барои он ки мо менависем саҳнаҳоро ҳамамо. Лекин ҳай нафароне ки камтар не норозӣ не дар вақташ намебиён, дар вақташ дар вақти нависаҷоти сценарий иштирок намекунанд ё умуман иштирок мекунанд ҳамчун иштирок накардастагӣ боен барои ҳамин ҳамчун як наказание камтар мебурем. Лекин пулаша мо тақсим карда намегирем. Ба пулаш мо албатта ё ягон доска ё ин ки телевизор ё ягон соат падарта мекунем соат ё ин ки ғум мекунем рафта операция мекунем. Не албатта шӯхӣ. Он чизе ки штраф мешавад аз ҳар як иштирокчии лоиҳа вай маблағ ба беҳбудии лоиҳа равона карда мешавад. Бисёр хуб. Роҳбари тим ки аст? Манзур роҳбари эҷодӣ берун аз Азамхон Акбаров. Масалан вақте ки шумо ҳаматон ҷамъ мешавед, ҳаст нафаре ки ташкилкунанда аст, инициатор аст, то як андоза роҳбари гӯем ки эҷодӣ. Ким зе хоҳад мегӯяд? Допустим, ин мегӯяд ки ман ба ин шутка маъқул намегӯяд. Ман гуфтасам ки бозӣ мекунӣ, такова нето. Допустим, ҷамъ мешим, ҳама творческий одам. Сарашанда буд, Муборизҷон, сарашанда буд, навбат кардем. Мисол якас худаш инициатор як шахс худаш инициатор мешавад ки вай маълум мешавад, уже инициатор мешавад, ҳамон ташкилотчӣ мешавад, рафта дигар кас мешавад. Он шахсе ки ҳамон чизе мисол аз ин пеш ҳамин роҳбарии гурӯҳ ё ин ки равона мекард, ҷамъ мекард, ҳамаро ҳамон месупурад. Ҳозир бошад мо як ҳамчун оила як механизм шудем ки анакнун чӣ гӯем ҳамчун агар оила тақсимот кунем падар ҳастям азамхонако инҷо акун бисёри вақт додаро аку модар бисёро неки гапашона бисёр гӯш намекунем. Аку ҳамехе ки набинед мобайни мегӯн ку хай айҷат як кас роҳбар ҳамаам хироӣ мекунад то айҷат бо мегӯн ки агар қассоб дута шавад гов ҳаром мемонад. Лекин оза алимонда гӯя ки ҳама яъне ки фикри худаша дорад, яъне ки ҳама ягон гапиша мегӯяд. Мақсади мо ин ки яъне ки то ҳозира ҳама ядрикша мефаҳмад. Барои ҳамин ин лоиҳа то ҳолия вуҷуд дорад. Бале. Яъне ки як сухан ки ҳама ядрикша мефаҳмад. Гапатон тӯли фарқ. Ташаккур зиёд. Ман фаҳмидам дар умум дар инҷо баробарӣ ҳамдигарфаҳмӣ ҳаст. Бисёр хуб. Биёед аз образҳои шумо ҳарф мезанем. Фарух яке аз образҳои машҳури Фарух тренер аст. Бале. Ҷамилионер. Бале. Далер бисёри вақт ҳамчун ровӣ, ҳамчун чӣ гӯям то як андоза як пешбаранда. Масъалаи Абду хай Абду кака бишна. Нигоҳ кунед. Ба ҳамин образҳо бештар шуморо ҳамагон мешиносанд то ҷое ки мо медонем. Тақсимоти образ ва навиштани ҳаҷвияҳо чӣ гуна сурат мегирад? Ки бештар ҳаҷвияҳои шуморо менависад? Ҳаст нафаре ки бисёртар менависад ва чӣ гуна образҳои тақсим мекунедон муайян мекунедон? Допустим, блоки колон нависта мешад. Унҷа вы просто приблизительно медонем ки одами серьёзный боз кардан дар кор, одами статный, кушрӯи одам боз карданаш дар кор. Сразу як бор ба Абду предложение мешавад барои пешравии кораш. Абду сразу мегӯяд: "Ако, я это понимаю, это не моё, я шумо калон, ман таги соямба намонид, шумо боз кунед", мегӯяд. Потом, не, якун бозу мекунем мо ҳамин чиза. Ва как бы так худаш маълум, когда мы пишем, ин уже маълум ки чия бозу мекунад. Допустим, тренера такого никогда не будет, что тренер Абду бодаринго, Абду такой выходит. Эксперимент мешад, сарашба сони обратно бромбе, ҷодбашим мегӯяд.
ҳаракат мекунем ки ягон кас агар дидостем ки сал гуфти ҷемил соява мондасту ако камтар ҳамон одама як бор бозӣ кун гуфта саҳна теле метем гӯш мекунем 1-2 соат ва я барномаи по мемонем нигоҳ мекунем агар нашудааст ки бошуду мисол як бор фарух як бор бенкани метонем агар якуми суханаш ки аллакай ин нақстар тавонад акун ба мо эҳсосоти дарунии ини худомо инқадарам асосан не мо мехоҳем ки мухлиси мо хурсанд бошад барои ҳамин мисол Дилангез Юсупов ҳамин давоми 5 сол пеши компютер мешинад ҳа имконият шавад номаша мегӯем ба саҳна имконият нашавад агар ҳамон одам ҳама вақт лекин ваям ҳамчун мо мебиёд мешинад ҳамон мусиқиҳо мебурад тамошо мекунад ягонҷо амин хатогӣ нашавад ваям як аъзои асосӣ мебошад лекин мухлиси мо намедонад на шахсан намедонад барои ҳамин ман ҳозир ту гуфти ҳама медонад Дилангез Юсупов герои который остаётся за кадром. А так савол буд чӣ хел тақсим мешавад ҳамчун бигирем агар обычно просто тақсим мешавад роли миниатюро на расхват маълум уже фарқаш не ким хоҳад боз кунад яъне ки ҳа аввал ки яъне ки менависим чӣ тавре ки мана пеш аз ман далерако гуфтам ки яъне ки ман пеш аз далер гуфта гирдам ҳамна боя бор пеш аз далерако ҷамилако абду розӣ будем масалан яъне ки шуткоя ҳамашта менависам яъне ки ягон идея метдим мисол случаи ягон дорухонанда ягон ҷода ҳар якаш ки ӯй мекунад ягон чиз мегӯяд ягон чиз хандовар бошад менависим ҳар якас предложение яъне ки ҳамон чиза вақти менависӣ худаш маълум мешавад ки уже ҳамон чиза ки боз карданаш дар кор лекин ҳамаи шӯхиҳои мо аввал Абдуҷонба мегӯем ки ҳамин бозӣ мекунед мегуфта Абдуҷон худашон мегӯяд ки мана бекори чизоро бедор накунед ман медонам ки дар саҳна бисёр вақт импровизатсия мешавад чунин ҳолат будан ҳолатҳое ки масалан ҳолатҳои импровизатсионе ки дар саҳна карда будеду фаромӯш намешавад то анамин барои ман импровизация ки ҳами халқ ва прям ҳайку это не было написано нигде ин ҳамун 2 миллион ин импровизатсия аст ин просто ихе гапаш набуд мо ихе чизи вая наменисем чизи ихе шедевр фақат абду мебурад халос гуфт ако ҳамун миллион тамом гуфт ман медонам ку метрои медонед ку гуфт все ҳамун миллион як бор дидим ки даромад миллион завқ хандидост не мо якта чиза бенем адо ҳамунҷо рафта дарашба тахтах кадам мегирем то шикаста нашад абду бечора бисёр ёд дод ман чунки як бор эсмадай ҳам то офисба даромадам ин тараф миллион гуфтам абду яхе неяко ихе намешам шурӯъ карда гуфтанако чӣ миллион ҷамилако яхе кадосиям ахира ҷамали рӯзи консерт мегирем тонис абду ҳамин одама тарбия кунад ин то як образам шуда рафта як образ шуд ки саҳифаи алоҳида иловагӣ дорад дар Инстаграм ман подписка дорам аъзо шудам тамошо мекунам баъзе вақт ҳамроҳи писаратонам ҳар гуна роликҳо пахш мекунед бисёр хуб шумо дар якҷоягӣ чанд филм низ ба навор гирифтед ҳама якҷоя айни замон фаъолият дар ин самт идома дорад ё ин ки не масалан филм миллион то соли нав бисёр филми хуб буд умедам дод ки баъдан филмҳои боз ҳам хуб мебарояд вале имконият дорем барои сабти кино лекин мо ҳуҷҷатам надорем де монда лицензия нест лицензия чизи асосӣ мебошад агар бевай ба сабт гирим агар албатта вай ягон чораҳо андешида нашавад мумкин барои ҳамин мо ин чизба инқадарам ҳозир ҳоло даст лекин ҳаракат кардостем ки мо ҳамон лицензия ба даст агар орем ва мо брондостам он студияҳое ки доранд лицензия вале талаботҳои онҳо дигар мо медонем ки мо онҷо рафта мумкин гапамо напазад мо ҳамон филми миллионро бо як ҳусни хати худ нависем свой почерк мешуд ки мисол баъзе чизҳои мо дар вақти саҳна иваз мекардем мубориза барои он ки дидостем ки мани шӯхӣ ҳозир аз ин импровизатсия кардаги Фарух ё Ҷемил бисёр хубтар аз оне ки мо ба варақ навистем барои ҳамин мо медонем ки аниқ дар вақти сабт мо барби вай иваз мекунем ба хубиш судиҳои калоне ки аллакай як опыташон калон аст онҳо мехоҳанд ки аз варақ берун наравем ҳамин навистими
як ҳафта вақт додим ту навистим намуна кун ҳозир барои чи ҳами импровизатсия мекунем ҳозир чӣ нақша доредтон оиди мақсад истеҳсоли филм? Сценарио тайёр дорем а? Сценарио ҳа якчанд давоми куҷонда бу лоиҳаи директори филмҳои мо омадава мана абдуҷалилҷон якчанд ҳай идеяҳои филм ҳай муборизҷон якчанд давоми миллион то соли нав ҳай давомаш як филми алоҳида дар бораи худи Фаррух ҳай як филми алоҳида дар бораи худи Ҷамил Тахирович как образ ини Ҷамил Камолов як ду идеяҳои беҳтарин Азамхон Акбаров дорам ин контрактанда ин гуфтан накун не албатта ваё доран лекин ҳамин камтар монеагиҳо мегӯем чи ки монеагиҳо ҳамон асосаш ҳуҷҷат ва дуюмаш маблағ маблағ ҳай просто маблаға меёвем кинои снимат кунем гӯем аллакай тақсим кард дом мекунем ё чоне ва дига хе маблағ вай дига маблағи кино дига молиявӣ монеагӣ ба молиявӣ модори монеагӣ ба молиявӣ ташаккур зиёд бештари рекламаҳои маҳсулоти маҳаллӣ махсусан вилояти суғ симои ҳар яки шумо қариб ки ҳаст рекламаро худатон месозед ё шумо танҳо нақш меофаред? барои ман бисёр шавқовар аст донистани ин чиз зеро ки қариб ки 60-70% як замоне буд ки рекламаҳои маҳаллии вилояти суғ ё ин ки шумо истеҳсол мекардед ё ин ки шумо дар он ҷо ҳамчун симо ё чеҳраи ҳамон ролик маҳсулоти таблиғотӣ иштирок мекардед 50-50 агар ҳамун 60% агар мо қариб ки бисёр аст дар ҳақиқатан бисёр не бисёр худи ширкат мехоҳад ки реклама мебиёд вай рекламу допустим мо боз карданамо дар кор мо худомо медонем чизеи боз карданам дар кор чизеи вай мегӯяд одам ки мана ҳамин рӯғанамо фурӯхтанам дар кор допустим ин ба сценарий метиҳад всё равно ин сценарий мегираду через худаш гузаронда ва я допустим баъзе ҷоша переделка мекунад худаш тағйирот никин мисли фурӯхтан ба идеяшон ну чтоб всё продавалось тамом ҳамин як чиз барое ки фурӯхта шавад а так реклама идеяшам можем написать снять рекламу буда дода спотоша дода бисёри вақт ако ширкат худаш омада мегӯяд маамда Фаррух дакор ҳамин Фаррух маҳсулота ё ки Ҷамил дакор ё Абдуҳамид гурез далер маниҳо дакор бо муаммои молиявӣ мебиёд мисали реклама мегам мезанад ҳамоха гам мезанид зӯру камакак арзон кунид мегӯяд мана арзон кардам ку мисол 500 сомон гӯяд дигар мана нашнохтид мемешад мегӯяд дигар ман холатони бодиша укоши навериши духтараша ҳамсояш ҳайку ягонта ишқилиб одами бегона неди ҳама шиносбозӣ сони баъзи даст ба як сетка рӯға намегирад мебрад семечка як коробка не семечка семечка кам додам асосии мақсади мо вақте ки меоянд барои бисёртар телевизион баромадан неё муборизҷон асосаш ин ҳамун реклама ҳамун саҳнача кадеми реклама кадеми ҳамун ба ҳамун ширкат фоида оварад ҳамун баъд аз ҳамун агар маҳсулотша харидан сар кунанд мо хурсанд тариқи замимаи ҳумо онлайн хизматрасониҳои коммуналӣ кредити худро метавонед ки пардохт намоед ҳамзамон метавонед ки алоқаи мобилӣ ва ҳамзамон хизматрасониҳои интернетиро бе ягон мамнуият тариқи як замима ки дар Play Market ва App Store дастрас аст ва ном дорад ҳумо онлайн пардохт намоед ҳумо онлайн бо эътимод ва инноватсионӣ биёед дар бораи лоиҳае ки шумо дар алоҳидагӣ берун аз территорияи юмора фаъолият мекунед гап мезанем махсус барои ман бисёр шавқовар аст донистан савол ба Фаррух аст филме ки дар Федератсияи Русия бо номи Мигранты сабт шуд аллакай манзури бинандагон шуд ин филм бисёр филми хуб аст чӣ гуна шуморо пешниҳод карданд ба яке аз нақшҳои асосӣ дар ин филм ва чӣ гуна сабти ин филм сурат гирифт зеро ки то андозае ки ман аз инстаграмам дидам ҳамон санаҳоро ин санаҳо пайвастагӣ дорад бо давраи пандемия ва шумо дар ҳамон вақт дар авҷи пандемия дар Русия будед ҳамин ҷанди ҳам гиримага КВН як вақтиё рафтагиш кор мебиёд рафтид омдид через бабки асл ки КВН мешуд яъне ки ҳам дар Бишкек мо баромад кардагӣ ҳам дар
мисол Қазоқистон ва дар ҳамон лиги алатои Бишкек, яъне ки дар он лига роҳбараш Элдияр буд, Кинисаров, яъне ки капитан командаи Аземикс, яъне ки дар ҳамон ҷо мо медидам. Хош. яъне ки як рӯз мешавад ки Қудратов Бахтиёр як Ва мешнасам. ва мешнасем. Хато накага пештар школьная лига кевед, он каз роҳбар буда, на? Директори ҳамон лига будам. Ҳамон одам мегӯянд ки туя фалон кас кофт доз, ман контактото додам, ҳоли инстаграмда мебафта. яъне ки хабар администратораш буромад, суҳбат кардем, гуфтанд ки мехи Элдияр мехоҳад ки ҳамин нақши филмба роли асосии шумо бозӣ кунед, гуфтанд. хай гап задему, ин чиз ман меам як интерес мебуд. Чӣ хел мешавад кон филми Россия ва чӣ хеси он мешавад. баъд ҳама хел хулоса умдем ки 15 март окей, ман дар шаҳри Санкт-Петербург будам. ҳамон ҷо биам гапа росташ ман намехта сценария охӯдем ва яшки режиссёраш гуфтанд ки вы выучили, да, надеюсь, все сценарии, которые вы будете играть. Ман гуфтам як образ вешинон демо продюсераш Элдивай буд, Аким Карасаев буд, ман гуфтам брат, вот что написано в тексте, я сначала сейчас перед тобой прочитаю там, вот здесь у меня будет, что нужно делать там, я потом тебе скажу, а так я все выучить не могу там. И скажу, а у меня больше вариантов нету, наверное. баъдему хай иштилиб вай кардем. аввал хусус яъне ки филма агар гиред баъзе кас мигранти мегӯяд, ин не ки ягон мисол стройка ё ягон чиз, яъне ки ин худи мазмуни филм, яъне ки дӯстӣ ҳамин гӯем қирғиз, тоҷик, ӯзбек, қазоқ дар як давлати муҳоҷирин маъноша мехел. албатта вақти пандемия ман 15 март аз инҷо падида рафтам, яъне ки уже айни ваянда карантин бафрондем, 3 моҳ дармондем, 15 сёмкам буд пайдеи, 3 моҳ дармондем. аввал Питербург, баъд ҳамто ки Москва омадем 28 март уже ҳамҷо мо карантин бафрондем. июнанда ман сони гашта омадам. июнанда 3 моҳ гостиницада якта ҳамин хона буд, ошхона буд, ҳамомхона буд, яъне ки мобайни 3 моҳ ман як списка када директори ҳамун гостиница ва оиди ҳамун камбудӣ, ҳамун ремонтош, чоду ҷиза камбудиёша ҳамаша нависта додам. охир ба. Бисёр хуб, бисёр хуб. Дар бораи лоиҳае ки берун аз территорияи умра далер пеш мебаранд, ҳарф занем сирко. барои ман рости гап яку як бора дидани он ки шумо масалан махсусан ба жанри интервю гузаштед, мусоҳиба шавқовар буд. Чӣ гуна ин идея омад ва айни замон лоиҳаи сирко дар кадом сатҳи раванди масалан корӣ қарор дорад? ман бо як навобардор ва бисёри вақт вай фотограф мебошад, Ҷӯрабой Шавкатович, шумо шундагӣ? Ҷӯрабой дӯсти наздики ман мебошад ва мо барои ман шавқовар шуд вақте ки дар омадам ба ҳамун муқоваи ютуби шумо ҳар дутон истодаед, яки интервю як кас мегирад. ин ҳозир як истории алоҳида. Ҷӯрабой асаби ки бисёри баннерҳои мои мекунанд, дизайне ки агар мебинед территориумро бисёри вақт пешаш мерем, дар наздаш мешинем, дар назди компютераш ва он шахс гуфт ки биёед ако ҳамчун дуд, ако ҷовой машуду ҳамчун дуд биёед вай мекунем. Не, ако ҳамун ҷандади ман дудад намерасонад. ҳамун барномаи вдуд дидидме? Мафтам ҳар хай дидам. биёед амхи одамҳои интересни мегирем. Мо ба вай дакор не бисёр ситораҳои калон ки не одамоне ки мисол дар Хуҷанд ҳастанд, ҳамчун мисол соҳибкорми, духтурми, биёед амҳо мегирем ҳамун интервю. бисёр кас намешиносанд ки як сири онҳоро мегирем. чӣ тавр инҳо ҳамун корро карданд, ё ин ки ҳамун соҳибкориро сар карданд, ё ин ки ягон кори ягон яки сирко ба маънои ҳамчун сиркои вай уксус бо ин мефаҳманд. аз ин ҷаҳат гуфта мешавад ки барномаи сирко ҳамчун яки шумо сирҳоро фош мекунед. сир KO ин ягон донга нокаут. То есть выбивание секрет. сира фош кардан. сири кораше, сири худаш дакор не инқадарам. сири кори ҳар шахс. аллакай мо дидем аз ким гирифта мешавад. Ҷӯрабой биёед то ин замон чанд барнома сабт кардед? 15-16 барнома сабт кардем, вале мунтазам набуд. асаби он ки
ҷорабои банд бисёр сабт гирифтанаш дар кор инҷа ва инҷа ва ҳар хел журналу ҳар хел ширкатҳо кор мекунанд. реклами согу духтарам кадом чизҳои маъқул шавад мо одам ба ҳозир барномаи шумо маъқул шад фардо ютубе беред ёнаш ба шумо мо вақти шумо ки вай одам истода мо вақти холигӣ агар ёвем меҳмонамон наметонам ё ягонҷо рафтагӣ ё банд рафта акун тобора саволҳои насб кунем рубрика даромем солнавиш ба як вай кардем пеш аз Мана дават кардиш кстати ола. Я 15 минут чанд минут бурафтам? 5 минут бу дават кардам. 5 минут дават кардам. Ҳозир ба ин достаточно? 5 минут дават. Ошнои наздикам достаточно. Нехай якун лекин Абдуҳамид ним соат гавза. Абдуҳамид яки лоя давом дорад то лоя давом дорад ҷорабой дар охирин ҳозир ҷорабой мутарафанда фақат мутарафанда чу вай номама гифтосиду ман ба адача нашуд озгутоз некун очки гам наздоски ман даму чиза кардосам не ҳамале чо кардем охирин ҳозир барнома омда як камера ягон чиз бардошта гузашта меравад махсус ё вай дафа омда задагӣ будам фарух рӯдбати беҳкор буд ё ба назар ҳами агар дар омда дида метавонед тон умуман лоя умуман барои хизмати ҷорабои шавкатович умуман барномаи имшаб муборизи ин это не лесть ин барнома хеле ман маъқул барнома ҳам тарзи ровигӣ худи шумо ва умуман меҳмонҳо каде чӣ хел соҳибанд мешавад ҳамун чиза дида ман биям ҳамин фарман маъқул буду яке ҷорабои асаби он ки навобардори шумоам ойлик мегиранд ин бисёр чихимҳои калон дорад ин барнома умуман ҷороба ки биёед ако на шумо на ман ина барои ҳам ту чихи русо мега ку для души рафта чӣ шавад ҳозир ба душа пур шуду мо ҳозир сарпарастона кофтосем сарпарастоне ки ба мо як акун студияам як акун бисёр вақт нав мешавад ҷош студияи базеви ки ҳамчунин шумо ташкил карда албатта то омаданатона мо студия ташкил мекунем нашавад агар малимин чизои проката метид проблема нест ташаккур мегам фаъолияти рахш таксӣ имрӯз чӣ гуна аст филиали рахш таксӣ дар шаҳри хуҷанд имрӯз чӣ гуна кор намуда истодааст фаъолияти филиал аз фаъолияти рахш таксӣ душанбе бо чӣ фарқ мекунад айни ҳол рахш таксӣ дар шаҳри хуҷанд мунтазам кор карда истодааст дар ширкати мо навбарӣ бисёр аст мошинои навдаровардагӣ комфорташ бо ширкати мо дар шаҳри хуҷанд сафар кардан хелоям қулай аст барои дар шаҳри хуҷанд таксӣ айни ҳол сали дига хел формат кор мекунад дар шаҳри душанбе бо дига хел километраш дар шаҳри хуҷанд бошад ага нархи айниқ донистан дар кор аст би рахш таксӣ умуман хуҷанда гӯядага чӣ гум оза автобус ки ягон ҷо ред қимат мефуроде чи рахш таксӣ ки ред бетар чанд сом аҳимат и дар ҳақиқат такси мардумӣ азимат бошад не рахш таксӣ нархаш аз дигар компания иққадар қимат нест фарқ кунад агар 1 сому 2 сому фарқ мекунад барои ҳамин ваяномаш рахш таксӣ агар мо арзон мекардем номо мои дига мебонем ягон хе задакчи карда ягон бачичнонда мемондем ҳимату ники ронандаам доибат карда метавонад абдуҳамид сериал бисёр хуб рафта истода буд сценария ба фикри ман бисёр сценария хуб буд дар умум як қадами хуб барои пеш рафтан лекин мисли бисёри корҳо якбора стоп шуд сабаби асосӣ дар маблағ гуфтена бале мушкилоти молиявӣ ин чиз барои ман ростига опити калон буд сериала сабт кардан просто ягала чизҳоро ёд гирифтем ҳамин акаом инҷа сценарияш биёман чӣ ёрдам кардан ва кардан мо гӯш накардем накун ҳама гуфт накун ту вообще рӯи хато рафтоси он сабда гирифтем лохат оянда нақшаҳои калон аст великолепный век ин як мақсад худаш монд як худаш буд ҳаққона як худаш буд вақти ҳабибҷон бардинов дӯсташ ва абдухалилҷон бак дӯсти наздикшон вай ин омаду ман мекунаму халос ако гуфт
акнун хатогиёша секскин кори худаш ки бенад беҳтарде ҳозир мо ахир мегӯем мумкин ки рафта рафта як режиссёри беҳтарин шавад як сол ду сол барои мен дилеша намонондимо акнун мегабайтҳоро метавонед ки ба наздиконатон бе ягон мамнуият тақсим намоед. Ҳамзамон метавонед ки масалан шумо 1000 мегабайт дореду истифода набурдед инро моҳро метавонад мегабайтҳои шумо насӯхта ба моҳи дигар гузарад. Ин ҳамаи опсияҳо махсусан дар хизматрасониҳои нав аз Tisel ки ном дорад қоидаҳои нав. Новые правила открывают новые возможности, которые позволят вам проявить заботу о близких и делиться с ними радостью общения. Ведущий инновационный оператор страны компания Tisel продолжает вводить новые правила. Теперь вы можете делиться мегабайтами мобильного интернета со своими родными. Делитесь эмоциями, делитесь отличным настроением. Мегабайтами можно поделиться, набрав команду *172*1* номер *трафик решетка. Tisel. Связь для жизни. мақсад асосии омадани мо яъне ин ки як барнома дар шаҳри Душанбе мондамо дар тараққони Яксарой ин бо дастгирии мағозаи Истанбул, мағозаи пардаҳо ва бо дастгирии худи роҳбарияти тарабхонаи Яксарой. Он хостанд ки биёедтон як агар шавад агар ҳамина мунтазам ҳар моҳ монем. мо мехостем ки дар шаҳри Душанбе ҳам бисёр мухлисо бошанд ва мо мехостем ки муборизаҷон мо ҳаррӯза манин як мағозаҳое ки дар шаҳри Душанбе мешаванд. Бисёри вақт агар ки медонед дар Хуҷанд мо ҳамон мағозаҳое ки дар худи Хуҷанд медонанд ҳамонҳоро шӯхӣ мекунем. Мо мехостем ки дар Душанбе ҳам омада мағозаҳои худи шаҳри Душанбе гирифта доираи ҳамонҳо як саҳначо тайёр карда барои хушҳолии ҳар як мухлиси. бисёр хуб, зеро ки дар вилояти Суғд масалан махсусан дар шаҳри Хуҷанд қариб шумо ҳар моҳ барномаи консертӣ ҳаст. Масалан кор бисёр. Ман фикр мекунам ки яке аз корҳои асосӣ ки мо ҳам вақте ки як нашри дигари барнома доштем бо продюсер ва роҳбари лоиҳа Азамхон Акбаров ҳам суҳбат кардем, гуфтанд ки яке аз мақсадҳои ҳадафҳои асосии мо дар ин сол махсусан ворид шудан ба бозори шаҳри Душанбе, махсусан ба ҷануб мебошад. ин буд ҷавоби Далер Камилов ин барномаи имшаб. раҳмат ки омадедон. Ташаккур. Ташаккури зиёд мегӯям барои шумо. Раҳмати калом бачаҳо. Бисёр шод ҳастам. Бисёр ва як суҳбати дӯстона буд, суҳбати озод. Мо фикр мекунам ки чунин нашри барномаи мо тоол набуд. Барои тамошобинони ҳам умед баром мебандам ки писанд меояд. Абдуҳамид Шодиев, Ҷамил Камолов, Далер Камилов ва Фаррух Сангинов иштирокчиёни лоиҳаи ҳаҷвии беҳтарини Тоҷикистон, территорияи Юмр имрӯз дар меҳмонии барномаи имшаб лайв буданд. Номи ҳастам ман Муборис Усмонов. ва мехӯрем ҳафтаи оянда дар комментарий нависед бисёртар суханҳое ки пур аз фақат меҳру муҳаббату суханҳои нек бошанд. Хайр. Ташаккур. Раҳмат.